ассалому алайкум тамошобинони азизи муҳтарам. қурби асъори миллӣ имрӯз 4 апрел моҳи шарифи рамазон муборак бошад. 100 евро бародарони азизи ман 9469 рубл мебошад. азизон дӯстлар мухлислар, $100 Иёлоти Муттаҳидаи Амрико 8575 рубл. ва агар бародарони азизи ма 100 евро шумо дошта бошен, метонен 1435 сомонӣ майда кунед. ва агар боз ҳам шумо як дона $100 дошта бошен, ришдорак, метонен 1299 сомонӣ нӯши ҷонтон кунен. ва агар шумо ягон 5000 даридагӣ пӯчала дошта бошен, майда кунен 726 сомонӣ. ва агар якта 2000 шара қостӣ дошта бошен, 291 сомонӣ бародарҷоно. агар ҳамёра 2000 5000 надошта бошӣ, пас 1000 сума 146 сомонӣ. Тавҳидбанк да бародаро 1000 рубле 145 сомонӣ 50 копейк. Алифбанк 1000 рубле 146 сомонӣ. бародаро бонки эсхатада 1000 рублеш 145 сомону 50 дирам звашка пулӣ ҳастай. бародаро амонатбанкда 1000 рублеш 146 сомонӣ. лутфан обуна лайкро зер кунетон. мутаассифона дар душанбе сити 1000 рублеш 144 сомонӣ. худо ёру нигаҳбонтон. лайк обуна шуданро фаромӯш накунед.